ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии навидро бо муҳимтарин хабару ҳодисоти рӯз дар дохили кишвар ва берун аз он манзури шумо мегардонем. Дар студия Рамзия Ҷӯраева дар оғози барнома бо сархати муҳимтарин хабарҳо шинос шавед. чанде пеш як гурӯҳ адибони ҷумҳурии Ӯзбекистон ба шаҳри Хуҷанд ташриф оварданд. даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат дар гимназияи рақами 1 шаҳр баргузор гардид. дар озмуни шаҳри Донояк 38 нафар тарбиятгирандагони гурӯҳи омодагӣ ба мактаб аз кӯтакистонҳои шаҳри Хуҷанд иштирок карданд. дар Кореяи Шимолӣ дар 24 соати охир ҳадди ақал 8 нафар аз бемории COVID-19 фавтиданд. бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи олӣ баргузор шуданд. чанде пеш як гурӯҳ адибони ҷумҳурии Ӯзбекистон ба шаҳри Хуҷанд ташриф оварда дар доираи сафарашон онҳо бо донишҷӯён ва аҳли илму адаб мулоқоти судманд анҷом доданд. мақсад аз ташкили сафар боз ҳам наздиктар намудани робитаҳои фарҳангӣ ва дар ин замина идома додани анъанаҳои неки ниёгон арзёбӣ карда мешавад. муфассалтар дар гузориши Афзал Босолиев. як гурӯҳ адибони ҷумҳурии Ӯзбекистон ба шаҳри Хуҷанд ташриф оварданд. онҳо дар кохи матбуот бо аҳли илму фарҳанги ӯзбекзабонони вилоят мулоқот намуданд. Фарҳод Ҷӯраев, раиси ҷамъияти ӯзбекзабонони вилоят, ташрифи меҳмононро холи нек арзёбӣ намуда таъкид дошт, ки баргузории чунин мулоқотҳо барои боз ҳам мустаҳкам шудани робитаҳои дӯстӣ ва фарҳангии халқҳои тоҷику ӯзбек мусоидат хоҳад кард. мақсад аз ташкили сафар низ омӯзиши таҷрибаи эҷодӣ, огоҳии бештар аз соли ҳамдигар ва дар ин замина давом додани анъанаҳои неки ниёгон арзёбӣ карда мешавад. тавре ки таъкид гардид, халқҳои тоҷику ӯзбек бисёр ба ҳам наздик буда, урфу одат, расму русум ва анъанаҳои якхела доранд. O'zbekiston bilan Tojikiston adabiyot ahli hamisha bir-biriga intilib yashagan. Bu asrlar davomida. аҳли адабиёти Тоҷикистону Ӯзбекистон давоми асрҳо бо ҳам ҳамкории хуб доштанд. гузаштагонамон аз давраҳои қадим бо ду забон тоҷикӣ ва ӯзбекӣ асарҳо эҷод мекарданд. ҳатто аз Абдурахмони Ҷомӣ ва аз Алишер Навоӣ ҳам пештар ва баъд аз он низ. имрӯз бо мақсади давом додани анъанаҳои неки гузаштагонамон барои исботи илму фарҳанги якдоштанамон ба ин ҷо сафар кардем. сафар бисёр аҷоиб ҷараён дорад. ман хеле солҳои пеш ба Хуҷанд омада будам ва ҳоло ин ҷоро бо симои тоза kashf kardam. Bizlari bitta ekanligini yana bir karra isbotlash, yana bir karra ta'kidlash uchun bu safar qildik. Mana safar juda ajoyib bo'lyapti. сафари гурӯҳи шоирону нависандагон ва рӯзноманигорон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Хуҷанд давоми 2 рӯз идома карда, ба ғайр аз ин мулоқот, адибони кишвари ҳамсоя дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров бо донишҷӯён низ вохӯрӣ доир карданд. мақсад таҳкими муносибатҳои неки ҳамсоядорӣ, барқарор кардани равобити илмиву адабии доимӣ, ҳамкории бисёрҷониба ва мубодилаи таҷриба байни ҳам маъни дод карда мешавад. ikkita xalqni munosabatlari bizga katta quvonch hadya etadi. Biz O'zbekistonga borganimizda, qaytganimizda Xudo xolasa дӯстии халқҳо барои мо илҳоми тоза мебахшад. вақте ки ба Ӯзбекистон бармегардем, албатта дар навиштаҳоямон дӯстии ду халқи бузургро васф намуда, навигариҳои ба вуҷуд омадаро инъикос мекунем. имрӯз парчами Тоҷикистон дар ҳама ҷо парафшон аст, ки ба ҳар як нафар ҳисси ифтихор мебахшад, зеро ки чунин давлати ободу зебо ва тамаддунофар дар ҷаҳон аст. вақте ки ба Ӯзбекистон бармегардем, хотираҳоямонро дар бораи сафари бисёр аҷоиб ва дастовардҳои ду халқ ҳатман менависем. qaytganimdan keyin Xudo xolasa Tojikiston haqida to'lqinlanib nimadir yaxshi bir narsalarni yozish va aytish niyatidaman. шуро аз моҳи марти соли 2018 пас аз кушодашавии сарҳадҳо, равобити ҳамкориҳо дар ҳама самтҳо бо кишвари ҳамсоя Ӯзбекистон ба роҳ монда шудааст, ки ин барои рушди соҳати мухталифи ҳар ду давлат мусоидат хоҳад кард. Афзал Босолиев, Равшан Тоҳиров, Азия. даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат дар гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, ки дар он ҳам хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва ҳам донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ширкат варзиданд. бояд гуфт, ки озмуни мазкур аз 4 давр иборат буда, аз рӯи 7 номинатсия гузаронида мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
мадина o'runova xonandaи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 шаҳри хуҷанд буда имрӯз дар қатори даҳҳо ҳамсолонаш дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат иштирок мекунад. Аз хурдсоли мадина ба фанни химия шавқи зиёд дошта, дар озмун низ дар бахши химия донишу маҳорати худро месанҷад. Ин иштироки дуввуми ӯ дар ин озмун мебошад. Соли гузашта дар даври вилоятӣ ноком гардида буд. Имсол бо як нерӯи тоза мадина боз талош меварзад, то ин навбат сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардад. دویم سال است که در این آزمون علم فروغ معرفت اشتراک دارم. مقصد از این اشتراک من آن است که برای چهارم استراتژی یعنی صنعت‌گونی کشور را پیش بردن، برای همین اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محض برای پیشرفت جوانان این آزمون را تشکیل نمودند و این آزمون خیلی شفاف، هم طرز گذاریشش هم طرز جایزه سپاری خیلی شفاف می‌گذرد و بسیار برای هوسمند کنی بچگان یک تشبوسی بهترین می باشد. در دوره مکتبی هم مسئله ها هم درس شفایی مشکل بود، اینجا نیز مشکل می شود و سالی گذشته باشد مسئله نسبت به این سال آسان تر بود، چون برای آنکه سالی گذشته بار اول بود این المپیاده برگزار گردید. من بسیار فن شیمی را دوست می دارم، برای آنکه این فن خیلی شوق‌آور می باشد، هم برای آینده من خیلی مفید می باشد. در آینده نیت دارم دکتر شوم. даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат дар гимназияи рақами 1 шаҳр баргузор гардид, ки дар он ҳам хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва ҳам донишҷӯёни муассисаҳои олӣ иштирок карданд. мудири шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд муҳайё акмалхоҷаева нахуст иштирокчиёнро бо низомнома ва шартҳои баргузории озмун шинос карда қайд намуд, ки соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявӣ 13 нафар толибилмони шаҳр ширкат варзида, чанде аз онҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ ва мукофотпулӣ гардиданд. баъдан хонандагону донишҷӯён аз рӯи бахшҳои интихобкардаи худ ба гурӯҳҳо ҷудо шуда вориди синфхонаҳо гардиданд ва озмун шурӯъ шуд. бояд қайд кард, ки озмуни мазкур дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади амалисозии 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкориву навоварӣ, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ доир мегардад. тазаккур бояд дод, ки озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат аз рӯи номинатсияҳои математика, физика, астрономия, химия, биология, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ ҷараён мегирад. طبق طلبات озмун донишу истеъдоди иштирокчиён аз рӯи донишҳои назариявии донистани қонуну қоидаҳо, ҳалли масъалаҳои амалӣ ва корҳои озмоишӣ, инчунин намоиши дастовардҳои илмӣ ва навовариҳо муайян карда мешавад. як шахс танҳо дар як номинатсия метавонад иштирок кунад. озмун аз 4 давр иборат буда, аз моҳи апрел то нимаи дуюми моҳи ноябр гузаронида мешавад. мавриди зикр аст, ки ғолибони ҳар давр бо диплому ифтихорнома, мукофотҳои пулӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ғолибони даври чорум, ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ва барандаи шоҳҷоиза баъди хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, миёна ва олии касбӣ ба ихтисоси интихобкардаи худ бе озмун ба тариқи ройгон ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ қабул карда хоҳанд шуд. ғолибони даври шаҳрӣ ба даври вилоятӣ руххат мегиранд. рамзия ҷӯраева, Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия. дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 36 шаҳри хуҷанд даври шаҳрии озмуни донояк гузаронида шуд. дар ин озмун 38 нафар тарбиятгирандагони гурӯҳи омодагӣ ба мактаб аз кӯдакистонҳои шаҳри хуҷанд иштирок карда аз рӯи 3 бахш маҳорати худро нишон доданд. ҷоиз ба қайд аст, ки ин озмун аз ҷониби шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд роҳандозӣ гардид. муфассалтар дар гузориши Муниса Атаева. пеш аз оғози озмуни шаҳрии донояк, тарбиятгирандагони гурӯҳи омодагӣ ба мактаби кӯдакистони рақами 36 шаҳри хуҷанд дар васфи ватан шеру сурудҳо замзама намуда рақсҳои зеборо пешкаши ҳозирин карданд.
лозим ба ёдоварист ки дар ин боғча ба зиёда аз 200 нафар кӯдакон 10 нафар мураббия таҳти роҳбарии мудири соҳибтаҷриба Мадина Салимова таълиму тарбия медиҳанд. Дар озмуни шаҳрии Донояк аз 38 кӯдакистонҳои давлативу хусусӣ тарбиятгирандагон ширкат варзиданд. Дар ифтитоҳ мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд Муҳайё Акмалхоҷаева баромад намуда ба дӯстроякон муваффақият таманно кард. Ӯ иброз дошт ки баргузории ин озмун ба ҳукми анъана даромада дар он тарбиятгирандагони гурӯҳи омодагӣ ба мактаб маҳорати хешро месанҷанд. мақсад ва ҳадафи баргузории ин озмун пеш аз ана инкишоф додани иҷодкорию моҳияти ҳар як кӯдак мебошад ва ин замина мешавад барои иштирок намудан анани дӯстроякии мо бо озмуни чоре ки ҳама медонад озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи сифҳи доноӣ китоб аст. дар ин ҷода ба ҳар як дӯстроякони азиза ки ман ки дар ин озмуни шаҳри айни ҳол иштирок намудастодам барои иштирок дар ин озмун гулболӣ хоҳам. иштирокчиёни озмуни шаҳрии Донояк аз рӯи 3 шарт саломнома ва муаррифӣ, қироати шеъри кӯдакона ва суруди якка ё рақси якка баромад намуда маҳорати хешро ба аъзои ҳакамон нишон доданд. با دستگیری پیشوا کردستان شد اینو مدیری باغچه ما سماعت و موازنه‌ها شخص امین مخاطب و پردشو غمخور مرزادست من جانم از کسی عقیب نمانم دازان اگر هر سحر به یگانه مهرسا به همتیت بحری مایان مجید کردگیستان من بخاری نازنینم تاجیکستانم مهر و پرور سرزمینم تاجیکستانم درد و داغ درون نبینم تاجیکستانم بالداری وقت آفرینم تاجیکستانم. озмуни шаҳрии Донояк бо мақсади бештар ба роҳ мондани ҳисси ифтихори ватандӯстиву ватанпарастӣ, тарбияи маънавии бадеӣ, инкишоф додани қобилияти эҷодкорӣ, ҳунармандӣ ва масъулияти мусиқашиносӣ байни кӯдакони муассисаҳои таҳсилоти домактабии шаҳри Хуҷанд гузаронида мешавад. زاچه جانم بازی نوهردمان با بخچه ای کودکان رفته بازی میکنیم همراه دخترکان نوبهاری نازنینم تاجیکستانم مهر پرور سرزمینم تاجیکستانم درد و داغ را نبینم تاجیکستانم مادری بخت آفرینم تاجیکستانم. дар ин озмун тарбиятгирандагони синнашон аз 6 то 7 сола байни ҳам аз рӯи 3 шарт қуллаозмоӣ карданд. бори нахуст дар озмуни Донояк тарбиятгиранда аз комплекс кӯдакистони мактаби махсус ба рӯи кӯдакони қувваи босирошонсуз ва нобино иштирок кард. Абдубасир Ғаффоров ҳарчанд имконияти маҳдуд дошта бошад ҳам бо ҳамсолони хеш дар ин озмун маҳорати хешро санҷид. وطن باشد دلی خلق عزیزم سخن حرفی لبی جانانه من وطن را بهتر از جان یاد کردم به مثل جان جانان یاد کردم. лозим ба ёдоварист ки дар шаҳри Хуҷанд зиёда аз 40 адад кӯдакистон амал мекунад ки аз он 13 ададаш хусусӣ мебошад. дар умум муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ наздик 10 000 нафар кӯдаконро ба таълиму тарбия фаро гирифтааст. дар интиҳои чорабинӣ ғолибон ва ҳамаи иштирокчиёни озмуни шаҳрии Донояк бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. мақоми аввал ба 7 нафар яъне тарбиятгирандагони кӯдакистонҳои рақами 1, 23, 25, 20, 33, 36 кӯдакистони хусусии Дилоро ва комплекс кӯдакистони махсус барои кӯдакони қувваи босирошонсуз ва нобино дода шуд. онҳо бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сазовор шуданд. сазовори шоҳ-ҷоизаи озмун бошад тарбиятгирандаи кӯдакистони рақами 28 шаҳри Хуҷанд дониста шуд. Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия.
дар Кореяи Шимолӣ давоми шабона рӯзи охир 8 нафар аз таъсири бемории COVID-19 фавтиданд. Ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар бо истифода шабакаи Евроньюз манзури шумо мегардад. Элизабет Борн нахуст вазири нави Фаронса таъин шуд. Рӯзи душанбе ӯро президент Эммануэл Макрон ба ин мақом таъин кард. Элизабет Борн 61 сол дорад. ду донишгоҳи беҳтарини муҳандисӣ дар Фаронса ва ҷаҳонро хатм кардааст. Мактаби политехникӣ ва мактаби миллии пулҳо ва роҳҳо. Борн дар ин вазифа Жан Кастексро иваз кард ва дуввумин зан сарвазир дар тарихи Фаронса шуд. Аввалин Эдит Крессон буд, ки дар ин мақом 11 моҳ роҳбарӣ кардааст. Аз моҳи майи соли 1991 то апрели соли 1992 дар давраи дуввуми 7-солаи президентии Франсуа Миттеран. Борн вазири меҳнат буд ва пеш аз он ӯ ба вазорати нақлиёт сарварӣ мекард. Вазири муҳити зист, рушди устувор ва манзил низ буд. Мали аз тамоми сохторҳои панҷгонаи Сахел хориҷ мешавад. Дар ин бора низомиён изҳор доштанд, ки тақрибан 2 сол пеш қудратро дар ин ҷо ба даст оварда буданд. Моҳи феврал онҳо сафири Фаронсаро аз ин кишвар ихроҷ карданд ва дар аввали моҳ ҳама созишномаҳои низомӣ бо Фаронсаро қатъ карданд. Пас аз он мақомоти Мали Парижро дар вайрон кардани истиқлолияти кишварашон айбдор карда, аз қатъи амалиёти муштараки Фаронсаву Мали норозигии худро баён намуданд. Бар асоси ин Мали тасмим гирифтааст, ки аз тамоми сохторҳо ва мақомоти панҷгонаи Сахел аз ҷумла нерӯҳои муштараки мусаллаҳ хориҷ шавад. Гурӯҳи панҷгона моҳи феврали соли 2014 таъсис ёфтааст. Ба ғайр аз Мали он вақт ба он Буркина-Фасо, Нигер, Чад ва Мавритания шомил гардиданд. Вазифаи ин гурӯҳ таъмини амният ва амалиёти муштарак дар мубориза бо терроризми байналмилалӣ мебошад. муносибатҳои Мали бо Фаронса ва дигар кишварҳои Иттиҳоди Аврупо моҳҳои охир ба таври ҷиддӣ муташаннид шуданд. Президенти Амрико Ҷо Байден ҳамлаи рӯзи шанбе дар шаҳри Буффалоро шадидан маҳкум кард ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ки ба зудӣ вокуниш нишон дода мардумро мувизат карданд ва ҷинояткорро безарар гардониданд, изҳори сипос намуд. Тафтишот бар ин назар аст, ки ӯ ҳадафмандона ба мағозаи маҳалла бо аҳолии умдатан афроамриқоиҳо рафтааст, то маҳз ҳамин одамонро кушад. Рӯзи шанбе дар Буффало дар натиҷаи ҳамлаи ҷавони сафедпӯсти 18-солаи амрикоӣ Пейтон Джендрон 10 нафар ҳалок шуда, 3 нафар маҷрӯҳ гардиданд. Қабл аз ҳамла Пейтон манифести 180 саҳифаро дар интернет нашр карда гуфтааст, ки гӯё одамони сафедпӯстро дар Амрико ва дигар кишварҳо бо ақалиятҳои рангин иваз кардааст. Ба гуфти полиси Буффало, далелҳои то ҳол ошкор шуда ҳеҷ шакке намегузоранд, ки ин ҷинояти мутлақи нафрати наҷотпарастист, ки бо ҳамин роҳ таҳқиқ мешавад. Мақомоти амрикоӣ ҳамла дар Буффалоро зуҳуроти терроризми дохилӣ номиданд ва ваъда доданд, ки бо он мубориза хоҳанд бурд. дар Кореяи Шимолӣ дар 24 соати охир ҳадди ақал 8 нафар аз коронавирус фавтиданд, ки тақрибан дар 400 000 нафари дигар аломатҳои сироятёбӣ ба қайд гирифта шудааст. Қаблан мақомот иқрор шуда буданд, ки штамми стелс омикрон ба ин кишвар ворид гардидааст. Тибқи иттилои расмӣ, шумории умумии мубталоён дар кишвар аз охири моҳи апрел ба беш аз 1 миллион 200 000 нафар расидааст, ки беш аз нисфи онҳо шифо ёфтанд. Мақомот барои пешгирӣ аз эпидемия чораҳои таъҷилӣ меандешанд. бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигии олӣ дар сатҳи баланд баргузор гардиданд. Ин ва дигар хабарҳо аз олами варзиш манзури шумо аст. дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон оид ба футбол таҳти роҳбарии Зайниддин Раҳимов дар чемпионати Ассоатсияи футболи Осиёи марказӣ бо дастаи мунтахаби наврасони Афғонистон рақобат намуд ва дидори дастаҳо бо ҳисоби мусови 0-0 ба охир расид. Дар бозии дигар дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Эрон бар дастаи мунтахаби наврасони Қирғизистон бо ҳисоби 2-0 ғолиб омад. Аз ин пеш дар даври дуюми мусобиқа дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ҳамсолони худ аз Қирғизистонро бо ҳисоби 2-0 мағлуб карда буд. голҳоро Масрур Ғафуров аз пенальти ва Шерафкан Саидов ба нишон расониданд. ёдовар мешавем, ки баъди ин давр дастаи мунтахаби то 16 солаи Эрон бо 7 имтиёз дар ҷои аввал ҷойгир аст. Дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо 4 хол дар мақоми дуюм қарор дорад. Дастаи мунтахаби наврасони Ӯзбекистон бо 4 хол дар зини сеюм, дастаҳои мунтахаби наврасони Қирғизистон ва Афғонистон бо 1 холи дар ҷойҳои чоруму панҷум ҷойгир ҳастанд. бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигии олӣ дар сатҳи баланд баргузор шуданд. Чемпиони амалкунандаи Тоҷикистон дастаи Истиқлол дар ду бозӣ пайи ҳам пирӯзӣ ба даст оварда наметавонад. Ин навбат дастаи Виталий Левченко бо дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бозиро мусови 1-1 анҷом дод. Ба голи задаи Ҷаҳонгир Эргашев душанбегиҳо тавассути зарбаи нишонраси Манучер Ҷалилов посух доданд. Дар бозии дигар дастаи футболи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд бар дастаи Кемвеи шаҳри Душанбе бо ҳисоби калон 4-1 пирӯз шуд. қаҳрамони бозӣ Дилшод
Бозоров гардид, ки аввалин хет-трикро дар мавсим иҷро кард. Дастаи футболи Файзканди ноҳияи Восеъ дар сафар дастаи Равшани ноҳияи Зафарободро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. Ду голи Шафкат Ҳотам ва голи Амирҷон Сафаров ба дастаи футболи Файзканд 3 хол оварданд. Дастаи футболи Истаравшани шаҳри Истаравшан пайи ҳам ба бохти чорум рӯбарӯ шуд. Дастаи футболи мазкур ин навбат аз дастаи футболи Равшани шаҳри Койло бо ҳисоби 0-1 мағлуб гардид. Ягона голи ин рақобати ҷолибро легионер Куаси Инносент ба нишон расонид. Ниҳоят дастаи футболи Хатлони шаҳри Бухтар дар даври ҳафтум дар меҳмонӣ бар дастаи футболи Регартадизи шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард. Ёдовар мешавем, ки бозиҳои даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ 18 ва 22 май ба нақша гирифта шуданд. дифоъгари бошгоҳи Истиқлол ва тими миллии Тоҷикистон Искандар Ҷалилов фаъолияти бозингариашро хотима дод. ва охирии даври ҳафтуми мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд барои Искандар Ҷалилов дар фаъолияти касбиаш охирин вохӯрӣ буд. Ман як корномаи бо муваффақият дар футболи касбӣ доштам, аммо бинобар вазъи саломатӣ тасмим гирифтам, ки онро хотима диҳам ва ман тасмим гирифтам, ки онро дар бошгоҳи футболи Истиқлол ба охир расонам, ки дар он ҷо худро ба роҳат ҳис намуда ҳамчун футболбоз инкишоф ёфтам. Ман аз футболи касбӣ меравам, аммо бо варзиш хайрхуш намекунам, гуфт Искандар Ҷалилов. қобили зикр аст, ки Искандар дар давоми фаъолияти касбии худ дар Истиқлол дар ҳайати даста 3 маротиба ғолиби чемпионати кишвар, 4 маротиба суперҷоми Тоҷикистон ва 1 маротиба ҷоми кишварро ба даст овардааст. барои заҳматҳои Искандар миннатдорӣ баён намуда дар фаъолияти минбаъдаш барору дар Чин бо истифода аз дастгоҳи чопии 3D баландтарин нейрӯгоҳи оби барқӣ дар ҷаҳон сохта мешавад. бахши аҷибасро ҳамроҳ тамошо мекунем. Чин нейрӯгоҳи барқии обиро тавассути 3D принтер чоп мекунад. Он баландтарин иншооти чопӣ дар ҷаҳон хоҳад буд. қадимтарин рӯзномаи англисзабони Гонконг South China Morning Post дар бораи омодагӣ ба сохтмони нейрӯгоҳи нави барқии обӣ хабар медиҳад. Сохтмони нейрӯгоҳи 180 метра бо истифода аз экскаваторҳои бесарнишин, мошинҳои боркаш, булдозерҳо, сангфаршкунандаҳо ва роликҳо дар ҳамон раванди истеҳсолӣ, ки дар чопи 3D истифода мешавад, сурат мегирад. Ба сохтмон одамон ҷалб карда намешаванд. тибқи нақша сарбанд то соли 2024 чоп карда васл ва ба истифода дода мешавад. баъди ба охир расидани сохтмони нейрӯгоҳи мазкур ҳар сол музофоти Хенанро қариб бо 5 миллиард киловаттсоат қувваи барқ таъмин хоҳад кард. аз рӯи маълумоти марказҳои обу ҳаво санҷӣ пагоҳ дар шаҳри Хуҷанд ҳавои тағйирёбанда дар назар аст. ҳарорат рӯзона 28-32, шабона 18-22 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосфери 728 мм сунчаи симобиро ташкил дода, шамол аз самти ғарб 3-5 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии навид ба интиҳо мерасад. ба ҳар яки шумо рӯзгори хушу ободро таманно мекунем. то барномаи навбатӣ саодатманду сарбаланд бошед.